салом алейкум ба ҳама бародарои тоҷик, бародарои азиз. Ай ҳама шумо хоҳиш мекунам ин видеоро дар имо дар WhatsApp паделица кунед. Як бародари тоҷик ай канали Anis TV як мошин биридагӣ буд. Ина мошин дар рӯи экрана, номрои мошин 337 Kia. Ин бародар мо вақтша гуфта будем ки бародар ай мошин авчод буброр. Ҳамаи документои рамо роӣ кем ки авчод буброр. Гу бародар меброр мошина 1.5 сол шуда мошин авчод набрордай. Ҳози мошин як 50-60 ҳазор штраф кадагай. Мошин арест даёзи. Бародари азиз мо мошина дар роз мегем битемаш. Анабо мегем бародари тоҷикай проблемаш калони бад мешава. Амира кадом бародари ки мешносад данами номеро бугу занг бизанам мо да сивяз буброя. Ана қатиш гап занем бия штрафоша биспора мошина авчод снимат кна. Накна бародари азиз мошина дар роз метем проблемаш калони бад мешава. Ай ҳама шумо хоҳиш мекунам ами видеоро паделица кунед. Нами мошина бибинен. Ам бародар дар тарафи Истра ё Красногорск зиндагӣ мекунад. Аям шумо хоҳиш мекунам дами номеро занг бизанед. Ам бародарро битен ами номеро кадоме ки мешносаш ами кора бародар азиз ба тенҷӣ буд кунем. Барое ки беҳади бад бародар азиз проблемамона калон кадагай. Ай пишти мошин қариб 4-5 мошин галмора арест кадаган. Ана картомона ҳамаро арест кадаган. Аям шумо хоҳиш мекунам ами паделица кунем видеоро. Худованд ҳаматон нигаҳбон бошад.